салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экран ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. ВАЗ 2104 аст бародаро. Солиш 99 сол. сӯзишвориш танҳо бензин. Кузов универсале. Объем 1.6. Коробкаш механик. ҳолаташ хуба. Мошин бародаро ҳамаш 100%. Мотор коробка ходовой соз. Задаги писдагӣ надора. ҳуҷҷатам дора. Баллонош 80%. ягон камдия бародар, фақат мегири ҳайр мекунӣ. соҳибаш срочно Тоҷикистон мера, арзон мефурӯшаш. қарор дорад дар шаҳри Москва. нарша 55,000 рубл мега. харидори аниқ боша бо савдо мешавад. марҳамат, касоне ки харидор ҳастед, рақами моро экрана занг занед, маълумоти паррактара аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошин бародаро Opel Vectra аст. солиш 95 сол. сӯзишвори гази бензин. кузов седан. объем 1.8. коробкаш механик. ҳолаташ хуб. мошин бародаро находвой қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нарша 24000 сомон мега. харидори аниқ боша биё пеш мошина бина мега. савдо мекунем назди мошинда. касоне харидор бошед, рақами моро экрана муроҷиат кунед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро Range Rover аст. солиш 2009. сӯзишвори гази бензин. кузов хэтчбек. объем 4.4. коробкаш механик. ҳолаташ беҳтарин. чиқаре ки мебинем мошин беҳад навай. мотор коробка ходовой соз. краскаш тоза. салоншам тоза. задаги пӯстагӣ надора. срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. нарша 140,000 сомон мега. харидори аниқ боша арзон мешавад. варианти алишам ҳаст ки ба ягон мошини дар Россия буда алиш мешавад. касоне ки мошинхар ҳастед ё ки мошини алиши дар Россия дошта бошед, рақамҳоро экрана занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. дигар мошини мо бародаро Astra F хэтчбек аст. солиш 94. сӯзишвориш танҳо бензин. кузов хэтчбек. объем 1.6. коробкаш механик. мошин бародаро ҳуҷҷатош бочидагиай, краска талабай, ягуҷош камтар писидагиай. ба ҳамин хотир бародар срочно арзон мефурӯшаш. сумаш дар кӯчадаги қарор дорад дар теппаи Самарқандӣ. нарша 9000 сомон мега. марҳамат, бародароне ки мошинхар ҳастед, рақами моро экрана занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Kia Rio аст бародаро. солиш 2013. сӯзишвориш танҳо бензин. кузов седан. объем 1.6. коробкаш механик. ҳолаташ бениҳоят хуб. чиқаре ки мебинем мошини тозаи. мотор коробка ходовой 100%. задаги пӯстагӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 75 мега бо савдо мешавад. марҳамат, бародарони мошинхар, рақамҳоро экрана занг занед, маълумоти аниқа аз соҳибаш дастрас кунед.
Daewoo Nexi солиш 95, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объёми 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. Мошин 100% бародаро нахадҳои ҷошта заводил мешавад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Наша 20 та мега. Ҳуҷҷатам дорад, бо савдо мешавад бародаро. Маромад бародарони мошинхар, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти дигаре аз соҳиби мошин дастрас кунед. Ин буд якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидаем. Шуморо омохи мошин, хона, замин, квартира, се бори фурӯхтани ки реклама дошта бошед, дар номраи имо, ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва касоне каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯз аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ. Хайр то наворҳои оянда.